салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Шумо қарор доред дар канали Барса тиҷи вачсе ки матбуотҳо яъне сомонаҳо менависанд, мо дар ин ҷо гап мезанем. Имрӯз мехоҳам бо шумо дар бораи трансферҳои Барселона суҳбат гузаронам. Аз шумо бачаҳои оча фақат лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз гӯшнед, мо бошад сар мекунем. Чанде аз топ дастаҳои Аврупо ба гунаи мисол Бавария, Ювентус ва Манчестер Юнайтед форварди Барселона Усман Демебелеро дар ҳайати худ диданиянд. Гап сар ин ки шартномаи Демебеле бо клуби каталонӣ то соли 2022 қурб дорад. Аз ин рӯ Барселона мехоҳад бо Усмон тамдиди шартнома кунад ё ӯро бо нархи гаронтаре фурӯшад. Аммо агар Демебеле ҳамин гунае ки вақтҳои охир бозӣ дорад бозӣ кунад, ҷои шубҳае нест ки Барселона ӯро дар ҳайат нигоҳ медорад. Хотиррасон мекунем ки Демебеле аз соли 2017 ба ҳайати Барса пайваст аст. Дар мавсими имсола Усман Демебеле дар 12 бозӣ ширкат карда 2 гол ва 1 паси головар дорад. Аммо дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо Демебеле хеле фаъол буда дар 4 бозӣ 3 гол задааст ки ин натиҷаи хеле хуб аст. Трансфер маркет қимати Демебелеро ба 50 миллион евро баробар кардааст. Дӯстон, рӯзи 27 январ дар доираи ҷоми Испания Барселона дар меҳмонӣ бо Райо Великано бозӣ дорад. Пеш аз бозӣ бо Атлетик Билбао дастаи каталонӣ бояд дар ин бозӣ ғолиб барояд ва қасди худро барои мағлубият дар финал гирад. Ин шарт ва зарур аст. Ширкати 1xBet ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад. Аммо ман дар он ставка монам ки дастаи каталонӣ дар якум тайм ғолиб мебарояд бо коэффициенти 2.08. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва дӯстони мо аз 1xBet барои ҳар як иштирокчони нав то ҳажми $100 бонус кардан. Барои бонусро гирифтан ба ссылка комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди Барса тиҷи регистрация кунед. Баъди аввалин ставка кардагиатон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. имконияти хуби пулкоркиниро аз даст надиҳед. Акнун пурра рӯшан гардид ки Барселона аз Фирпо халос хӯрда нест. Бар тибқи хабари Mundo Deportivo Барселона дар симои бозингари ПСЖ Хуан Бернат ивазкунандаи Фирпоро мебинад. Шартномаи Бернат бо ПСЖ тобистони имсол ба поён мерасад ва дар гумон аст ки ПСЖ бо ӯ шартномаи нав бандад. Аз ин рӯ Барса имкон дорад ки ӯро Бепул ба Каталона биёрад. Бо чунин ранг гирифтани кор Барселона ба қавле бо як тир ду нишон мезанад. Ҳам Фирпоро бо нархи барои худ муносиб бефурӯшад ва ҳам Бернатро бе ягон сарфи маблағ ба даст меорад. Бо эҳтимоли зиёд ин орзуи дастаи каталонӣ ҷомаи амал мепӯшад, зеро Куман Фирпоро дар ҳайати Барса ва Почетино Бернатро дар дастаи ПСЖ диданӣ нестанд. Аз эҳтимол дур нест ки муҳофизатгари Барселона Сержи Роберто то бозӣ бо Атлетик пурра барқарор шавад. Роберто ҳанӯз моҳи ноябри соли ҷорӣ дар бозӣ бо Атлетико ҷароҳат бардошта то кунун муолиҷа меёфт. Сармураббии Барселона Роналд Куман боварӣ дорад ки то рӯзи 31 январ ки бозии даври навбатии Ла Лига баргузор мегардад, Роберто пурра омода шуда Барсаро дар ин бозии мушкил кӯмак мекунад. Бар тибқи нақшаҳои Куман Сержиро ҳам дар қаноти хатти дифоъ ва ҳам дар миёнаи майдон истифода карда нест. Албатта суол ин аст ки Роберто худро дар тамринҳо нағз ҳис кунад. Агар Роберто ба ҳайати Барселона баргардад, бешубҳа кори хатти дифоъ андаке сабук мешавад ва шояд иштибоҳҳо аз байн бираванд. Зеро бозии давраи охир, бахусус бозӣ бо Элче нишон дод ки хатти ҳимояи Барселона гоҳ ҳавлии кушодеро мемонад ки касе мехоҳад мегузарад. Барселона ба муҳофизатгари Бавария Давид Алаба ва ҳамлагари Ман Сити Серхио Агуэро чашм маълум кардааст. Зиёда аз ин Барса мехоҳад ин ду бозингарро бе сарфи ягон маблағ ба даст биёрад. Албатта дар ҳоле ки беҳунартарин футболбоз ҳозир дар бозори фурӯш 20 миллион нарх дорад, дар гумон аст ки Бавария ва Ман Сити бозингарони худро бепул ба Барселона диҳанд. Аммо дар ҳамин маврид бояд гӯем ки шартномаи ҳардуи бозингар тобистони имсол ба поён мерасад ва Бавария бо Алаба ва Ман Сити бо Агуэро чандон хоҳиши идомаи шартнома надоранд. Анихтарш агар нисбати ин бозингарон касе пули хуб пешниҳод кунад, бо эҳтимоли зиёд онҳо дастаҳои худро тарк кунанд. Пӯшида нест ки дар чунин маврид ҳам Ман Сити ва ҳам Бавария мехоҳанд аз фурӯши футболбозони худ пули лозимаро ба даст биёранд ва албатта пули лозима аз 10 то 30 миллион евроро дар бар мегирад. Зеро айни замон трансфер маркет қимати Агуэроро 36 миллион ва марка қимати Алабаро 11 миллион арзиш додааст ки дар маҷмӯъ қариби 50 миллионро ташкил мекунад. Дар чунин ҳолат Барселона бояд дар қатори Фирпо як-ду бозингари дигарро фурӯшад то Алаба ва Агуэроро ба даст биёрад, ё худ Демебелеро бо қимати 50 миллион ба Бавария ё Манчестер Юнайтед бидиҳад ки ин ду бозингар ба Каталона биёянд. Аммо суол ин аст ки дар замони буҳрони молӣ Барселона ҷуръати ин корро дорад ё на? Ва ҳам кӣ гуфт ки айни замон Агуэро ва Алаба ба Барселона кӯмак карда метавонанд? Албатта хатти дифои Барса бо набудани як муҳофизатгари касбӣ мелангад. Ҳарчанд Сержи Роберто ба ҳайат бармегардад, аммо то куҷо Алаба хатти мудофиаи Барселонаро мустаҳкам
ҷамъ мекунад, вақт нишон хоҳад дод. Голи задаи Алаба дар бозии Шалке бо Бавария дар доираи бозиҳои Бундеслига бошад, эҳтимолҳоро нисбати ӯ қавитар мекунад. Аммо агар Бернат бе ягон маблағ аз ПСЖ ба Барса ояд, пас овардани Алаба бо пул кори оқилона нест, ҳарчанд ки миёни Бернат ва Алаба фарқ аз замин ту осмон аст. Аммо агар Алаба бе пул ба даст ояд, ӯро ҳатман гирифтан лозим. ӯ ҳанӯз 28 сола аст ва ба гуфтаи бачара айни бозикуни шай. Дар мавриди Агуэро бошад андешаҳо ҳархеланд, зеро дар будани Месси ҳама гуна вариантҳо дар хатти ҳуҷум якс мемонанд. Аз сӯи дигар Куман ҳам ба Гризман ва ҳам ба Каутино бовар мекунад. То баҳор бошад Ансу Фати ба ҳайат бармегардад ва рақобат дар ин ҷо хело шадид мешавад. Вале агар Куман мехоҳад тендеми ду аргентиниро дар Барса созмон диҳад, ин гапи дигар. ҷои пӯшиданест ки овардани касе ба Барса аз ризогии Месси низ вобастагӣ дорад. ёд доред омадани Гризманро ки чандин сару садоҳоро оид ба норозигии Лео ба бор овард, ё худ трансфери Лаутаро Мартинезро ки Месси хеле зиёд мехост. Барои ҳамин омадани Агуэро ба Барса аз чанд чиз дигар низ вобастагӣ дорад. Вале агар Серхио ба Барселона бепул дастрас шавад, албатта ин ҷо хоҳиши Месси чандон ба инобат гирифта намешавад, зеро буҷаи дастаи каталонӣ дар давраи пандемия хело коҳид ва ҳарчи арзону гарон ба даст биёяд, ба фоидаи кор хоҳад буд. Ва ҳам набояд фаромӯш кард ки сину соли Агуэро ба як ҷое расида ӯ ба 32 қадам гузоштааст. Ва оё Куман дар ҳаёти худ чунин як бозингари солхӯрдаро дидан мехоҳад ё на, гапи дигар аст. ин ҷо албатта боз хоҳиши худи бозингарон низ нақш бозӣ мекунад, аммо даст рӯи сина монда бигӯяд ки кадом бозингар дар ҳаёти Барселона бозӣ кардан намехоҳад. интизор мешавам ки ин сару садоҳо бо чӣ анҷом ёбанд. ба ҳамин том дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набаред лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. бо шумо буд Муҳаммад Гаюров. хай дар паноҳи Аллоҳ.